ҳавои абрҳолуда, вазиши шамолҳои пайҳам, ба вуҷуд омадани раъду барқ, туман, ҳавои офтобию боронӣ ва пайдошавии рангинкамон ҳодисаҳои аҷибе ҳастанд, ки ҳамасола дар мавсимҳои сол мо бо онҳо рӯбарӯ мешавем ва то андозае дар бораи онҳо маълумот дорему ба гунаҳи худ номашон мебарем ва аз рӯи ақидаи бузургсолони худ бошад, дар мавриди онҳо ҳатто гуфторҳои этникӣ ҳам шунидаем. абр. Мо ҳаррӯза абрро дар осмон мебинем, ӯро мешиносем ва медонем, ки абр манбаи асосии ба вуҷуд омадани борон аст. вале оё барои худ чӣ гуна пайдошавии абрро аз нигоҳи илм пурсидаем ва агар пурсида бошем, пас чӣ гуна ҷавобро ба худ гирифтаем? дар ин нашри барнома мо дар мавриди абр, намудҳои абр ва аҳамияти абрҳо барои табиат ва инсон маълумот медиҳем. бояд гуфт, ки абр ин маҳсули бухоршавии оби сатҳи замин аст. яъне обҳои кӯлу дарё, чашмаву ҷӯйҳо дар натиҷаи гармии сатҳи замин бухор шуда ба қабати осмон мераванд. ин буғҳо дар якҷоягӣ ҷамъ шуда намиро ташкил медиҳанду ба шакле мубаддал мегарданд, ки мо онҳоро ба чашм мебинему мушоҳида мекунем ва абр номашон мебарем. сипас дар натиҷаи аз меъёр зиёд қабул намудани намӣ, абр ба сатҳи замин ба шакли борон меборад. асосан пайдоиши абрҳо дар табиат ин асосан дар он, яъне ки мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати ҳаво, инчунин танҳо абрҳо метавонанд яъне ки боришот диҳанд ва баъдан як гардише ки дар рӯи замин ин аз ҳисоби абрҳо аст, яъне ки ҳаво гарм мешавад, буғ ба осмон меравад ва дар натиҷаи худ абри пайдо мешавад, боз аз абри боришот ба замин меборад, дар кӯҳҳо барф ҷамъ мешавад, пилякҳо пайдо мешаванд ва ҳавзаи дарёҳои мо асосан, яъне ки агар дар қабати болои замин аз абрҳо, аз атмосфера боришот наборад, яъне ки ин ба хушксолиҳои дурбадароз ва ба ниш шудани об дар кураи замин хоҳад гашт. сабаби пайдошавии ҳам абр ва ҳам туман як аст. ҷудошавии қатраҳои об ҳангоми хунук шудани ҳавое, ки аз бухори об сер аст. дар тоҷикистон дар фасли зимистон ва аввали баҳор бештар дар водиҳо пайдо шудани туман мушоҳида мешавад. туман дар вақти хунук будани сатҳи замин ба вуҷуд меояд. ҳавои болои он ҳам сард мешавад. ҳаво ки хунук шуд, бухори об ба туман табдил меёбад. абр дар ҳама кишварҳои сайёра як аст. фақат вобаста ба мавқеи ҷойгиршавии кишварҳо ва рутубату намнокӣ ё гармию офтобӣ будани мамлакатҳо абр дар ҳаво дида мешавад. одатан абрҳо дар тропосфера мушоҳида карда мешаванд. абрҳо шаклҳои гуногун доранд, ки аз ҳолати пайдоиш, баландии бод вобаста аст. коршиносони соҳа намудҳои абрҳоро гуногун пешниҳод менамоянд. ҳама намудҳои абрро аз рӯи шакл ба се гурӯҳи асосӣ ҷудо мекунанд: абрҳои пармонанд, абрҳои ғафси тӯдагӣ ва абрҳои серқабат. ҳар яки онҳо шаклҳои гуногун доранд. аз рӯи таснифотҳои байналмилалӣ абрҳо ба секабат ва ба қабати вертикалӣ ҷудо карда мешаванд ва асоси пайдоиши абрҳо ин буғшавӣ аз сатҳи қабати болои замин ва баъдан ҳаракат кардани буғе ки ба чашм ноаён аст ба тарафи тропосфера аст ва дар натиҷаи вохӯрдан ба ҳавои сард, яъне ки дар ҳар 100 метр ҳарорати ҳаво дар баландиҳо то 0,6 градус
паст мегардад. Бинобар ин дар натиҷаи ҳаракат кардани буғи ҳаво ба атмосфера ё ба қабати тропосфера вай оҳиста оҳиста гарм шудан мегирад ва дар навбати сел шудан аз буғ вай ба ҳолате ки мо онро абр мегӯем гузариш мекунад. дар баъзе ҳолатҳо агар буғи ҳаво ва сардии ҳаво на он қадар кифоя бошад, чунин буғ ба туман дохил мешавад ё ин ки пайдоиши туман ба вуҷуд меояд, чунки баъдан ҳаво нисбатан гарм шудан мегирад ва туман нобуд шудан мегирад. абрҳои пармонанд дар баландиҳои 6 километр ва аз ин ҳам зиёд ҳосил мешаванд. ин абрҳо аз ҳама баланд буда аз кристалчаҳои ях иборатанд. абрҳои пармонандро рӯзҳои офтобӣ низ дар осмон дидан мумкин аст. абрҳои пармонанд ё ин ки нохунмонанд, пиристи коктивидни ва онро мегӯем. дар натиҷаи пайдоишавии онҳо ин аломати он аст ки баъди 10-12 соат, яъне ки абрҳои нисбатан ғафс хоҳад расид ба маконе ки онҳо пайдо шуданд ва дар ин ҳолат тағйир ёфтани вазъи ҳаво ва бурдани боришҳо, шиддат гирифтани шамол, яъне ки аломати тағйир ёфтани ҳаво ин ба абрҳои пармонанд ё абрҳое ки як шакли дигари онҳо абрҳои нохунмонанде ки ҳастанд ном доранд, яъне ки дар натиҷаи пайдо шудани онҳо чӣ хел бор мо бояд онҳоро дар осмон пайдо кунем ва фаҳмем ва аз дигарҳо фарқ кунем, чунки асосан ҳаво соф аст ва дар баъзе ҳолатҳо яъне ки ниҳоят абрҳои тунук ки ба нохун монанд ҳастанд ё ин ки ба пари ягон паррандаҳо монанд бошад, дар ин ҳолат мо онҳоро муайян карда метавонем ва хатари асосии онҳо ин таъсир ба тайёраҳо аст. абри ғафси тӯдагӣ қисми поёнаш аз сатҳи замин 1-2 километр баланд буда, қисми болояш то 6 километр мерасад. агар ҷараёни зури ҳавои гармшаванда зуд баланд шавад, он гоҳ абри ғафси тӯдагӣ дар баландӣ зуд калон ва домони он сиёҳ шуда ба назар чунин мерасад, ки дарҳол борон меборад. дар ҳудуди кишвари мо Тоҷикистон аз абри ғафси тӯдагӣ баъзан борони сел меборад ва ин абрро абри тӯдагии боронӣ ё селборонӣ меноманд. асосан мавсими мушоҳидаи чунин абрҳоро дар қаламрави Тоҷикистон ба моҳҳои март, апрел ва май рабт медонанд. пайдошавии чунин абрҳоро албатта ҳар яки мову шумо ҳангоми фасли баҳор борҳо дидаем ва чунин абрҳои ғафси тӯдагиро дар маҳалҳои худ бо номҳои гуногун ном мебарем. асосан дар ҷумҳурии мо аз нимаи дуюми моҳи июн сар карда то охири моҳи сентябр асосан давраи камабрӣ ё ин ки даврае ки ниҳоят ба кам дучор шудани абрҳо дар ҷумҳурии мо мегардад, чунки дар ин давра ҳарорати ҳаво то қабати 3 километр ё то 3000 метр асосан ҳаво ниҳоят гарм аст ва гарчанде ки пайдоиши абрҳо пайдо шуданам гиранд дар саҳаргоҳҳо ё бегоҳӣ, ин аз ҳисоби каму беш паст шудани ҳарорати ҳаво, вале рӯзона баъди соатҳои 9-10 аллакай чунин абрҳо несту нобуд мешаванд, чунки ҳаво нисбатан гарм мешавад ва буғшавии асосии аз қабати болои замин кам дучор мегардад. вале баъдан аз моҳи октябр сар карда то охири моҳи май асосан дар ҷумҳурӣ давраи пайдоиши абрҳо ва бурдани боришот аст. вале аз рӯи иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар боришотҳо дар моҳи март, апрел ва май меборад, чунки дар иқлими мо ин 3 моҳ аз ҳама моҳҳои селбориштарин ба ҳисоб меравад ва қисми зиёди шумораи миқдори боришотҳое ки мо қайд мекунем асосан дар ин давра хоҳад мушоҳида гардид. абри серқабат ё қабат. ин абр одатан аз як чанд қабат иборат буда, дар баландии 2-6 километр ҳосил мешавад. баъзан ин абрҳо тамоми осмонро пурра мепӯшонанд, ки ҳатто дар куҷо будани офтобро муайян кардан душвор меояд. тавре гуфтем, баҳорон, аввали тобистон дар натиҷаи тафсидани сатҳи замин ҳавои гарми серрутубат боло баромада дар баландии муайян хунук мешавад.
ва абрҳои ғафси тӯдагӣ ҳосил мегарданд. ҳама намудҳои абр дар натиҷаи ҳаракати амудии ҳаво ба вуҷуд меояд. дар баъзе ҳолатҳо мо дар осмон яъне абрҳое мебинем ки ё ба пахта монанд ҳастанд ё ин ки онҳо ба як башинкавидни онҳоро ба забони русӣ мегӯянд, яъне ки ба қасре шакли қасре доранд. Бинобар ин дар ин ҳолат мо онҳоро муайян мекунем. Абрҳое ки ба қаср монанд ном доранд, вақте ки пайдоиши онҳо нишонаи он аст ки баъди 10-12 соат дар макони пайдоиши онҳо раъду барқ ва жолаборӣ дар назар аст, яъне ки ҳаракат кардани фронти атмосферӣ ва боридани жола ё раъду барқ дар 10-12 соати наздик ба мо нишонаи ин абрҳо ҳастанд ва дар дигар ҳолатҳо аз чунин абрҳо боришот нахоҳад борид. аҳамияти абр калон аст. абр ҳароратро дар қабати тропосфера аз ниҳоят хунук ва ниҳоят гармшавӣ нигоҳ медорад. зимистон агар ҳаво абрнок бошад гармтар, тобистон абрнок бошад салқинтар мешавад. дар шароити кӯҳсори тоҷикистон мушоҳида карда шудааст ки абрҳо шаклҳои худро тағйир медиҳанд. дар стансияҳои метеорологӣ шакл ва баландии абрҳоро мушоҳида карда дараҷаи абрнокиро муайян менамоянд. чунин корро ҳама карда метавонад, чунон ки агар осмон тамоман абрпӯш бошад абрнокӣ 10 балл, нисфи он пӯшида бошад 5 балл ва агар ҳаво соф бошад абрнокӣ ба 0 баробар аст. радифҳои метеорологӣ ва стансияҳои мадорӣ дар баробари абрнокӣ ахбороти муҳим ва аниқро низ аз абрҳо медиҳанд. яке аз дигар абрҳое ки ниҳоят абрҳои хатарнок ҳастанд, чӣ ба ҳаракати тайёраҳо, чӣ ба як қатор омилҳои табиӣ оварда мерасонанд, ин абрҳои қабати вертикалӣ. чун ин абрҳо асосан дар баландӣ аз 500 метр дар бисёр ҳолатҳо пайдо шуда, яъне ки қабати поёни онҳо дар 500 метр агар ҷойгир бошад, қабати болоини онҳо то 11-12 километр хоҳад расид, яъне ки ино абрҳои ниҳоят ғафс ҳастанд ва инчунин боридани боронҳои селӣ асосан аз чунин абрҳо вобастагӣ дорад. гарчанде ки чунин боришотҳо якчанд рӯза набошанд, лекин якчанд соата асосан аз онҳо борон меборанд ва дар баъзе ҳолатҳо дар фасли тобистон аз чунин абрҳо боронҳои кӯтоҳмуддат хоҳад борид, яъне ки эҳтимолияти то 10-20 дақиқа доранд, вале метавонанд ки дар чунин вақти кӯтоҳ боронҳои ниҳоят шиддатнокро диҳанд ва мисол шуда метавонад ки солҳои 60 яъне ки соли 63 дар шаҳрдушанбе дар 45 дақиқа аз чунин абрҳо то 40-42 миллиметр об борид, яъне ки борон борид ки чунин ҳодисаи ғайричашмдӯз аст ва кам такроршаванда аст, вале ба ҳар ҳол аз чунин абрҳо бисёртар боронҳои ниҳоят шиддатнок ё ин ки мо онҳоро боронҳои селӣ ном дорем. метавон гуфт ки ҳар як абр як нав тавлидкунандаи намӣ аст ки тавассути он об мегузарад. об дар абр дар ҳолати газӣ, моеъ ва сахт аст. оби абр ва мавҷудияти зарраҳои ях дар онҳо ба намуди абрҳо, ташаккули он ва инчунин ба табиати боришот таъсир мерасонад. масалан абрҳои тӯфон миқдори аз ҳама зиёди обро доранд ва дар абрҳои стратосӣ ин нишондиҳанда 3 маротиба камтар аст. оби абр инчунин бо миқдори дар онҳо захирашуда таркиби оби абр, об ё ях ки дар сутуни абр мавҷуд аст тасниф карда мешавад. абрҳо дар низоми ҳароратии замин нақши калидӣ дошта албедаро зиёд мекунанд, ки ин на ба хушкшавӣ мусоидат мекунад, балки таъсири гармхонаҳоро низ тақвият медиҳад ва ҳамин тавр тағйирёбии ҳаррӯза ва мавсимии ҳароратро дар маҷмӯъ дар замин ҳамвор мекунад. пайдошавии раъду барқ низ дар ҳаво аз абрҳо вобастагӣ дорад.
асосан дар баъзе ҳолатҳо абрҳое ҳастанд ки мо онҳоро абрҳои маҳаллӣ ном мегирем, чунки чунин абрҳо аз дигар минтақаҳо ба воситаи шамол ҳаракат намекунанд ва ин абрҳо танҳо дар болои пирахҳои мо ва инчунин дар болои минтақаҳои кӯҳии мо пайдо мешаванд, яъне ки аз сабаби буғшавии яъне ки баланд шудани ҳарорати ҳаво ва буғшавии барфу ва пирахҳо мегарданд. Инчунин дар бисёр ҳолатҳо дар абрҳое ки мо онҳоро кумулонимбус мегӯем ба забони лотинӣ ё ин ки абрҳои ғавси тӯда монанд ки дар онҳо раъду барқ ба амал меояд, асосан чунин раъду барқ дар он ҳолате пайдо мешавад ки агар баландии ин абрҳо то 10-12 километр расад, яъне ки қабати поёни онҳо ниҳоят гарм аст, худи абрҳо ва қабати болои онҳо ниҳоят сард аст ва аллакай дар қабати болои абрҳо ҳарорати ҳаво то 15-20 дараҷа сар мегардад ва дар ин давра онҳо қабати болои онҳо шакли сублиматсия дорад, яъне ки яхпораҳо дорад, дар қабати поёни ҳубубчаҳо ҳастанд, яъне шакли конденсатсионӣ дорад. Бинобар ин дар ин чунин абрҳо яъне ки як ҷараёни электрикӣ пайдо мешавад. Дар ин давра дар қисми зиёди ноҳияҳо дар натиҷаи чунин ба инчунин ҳолат расидани абрҳо раъду барқ ба амал меояд ва дар баъзе ҳолатҳо жола мебурад. абрҳо ҳар рӯз дар болои сари мо шино мекунанд ва моро маҷбур мекунанд ки сари худро боло бардорем ва ба шаклҳои аҷиби онҳо ва чигунагии вазъи ҳавои давоми рӯз андеша кунем. абр як моддаи табииест ки дар худ хусусият, аҳамият ва нақши муҳимро барои табиат ва ҳаёти инсон дорад. абр низ яке аз ҷузъҳои муҳиму асосии занҷираи табиӣ аст ки будани он дар ҳар сурат барои сарсабзии хонаи инсоният нақши созгор дорад. дар ҳар сурат то ин ҷо кӯшиш кардем то дар мавриди абрҳо маълумот гуфта бошем ва хулоса донистем ки абрҳо маҳсулоти конденсатсияи бухори об мебошанд ки дар атмосфера боздошта шудаанд ва дар осмон бо чашми оддӣ аз сатҳи замин ва фазои наздик ба замин намоёнанд. ба маънои васеъ абр ин ҷамъ шудани зарраҳои алоҳидаи модда дар ҳаҷми муайян мебошад ки аз замин бухор шуда ба осмон меравад ва аз осмон боз ба шакли борон ба замин бармегардад.